салом тамошобинони азиз, инак озмуни 8-ми мо дар ин канал оғоз мегардад. Чихеле ки пешаи видео диден чӣ тӯҳфаҳомо гузоштагем. 8 ҷо дорем, 5 миксери майда, 2 миксери калон ва 1 гӯшт қимакунак мондагем. Ва бояд ки шумо дар ҳамин спонсорҳо, яъне ки дар касе ки ман подписатсия кардагем, шумо ҳам бироин подписатсия кунед. Агар ки и хел нафаҳмидед, ай комментария силкаҳошон мондагер, бидроин подписатсия кунед. Конкурс ай ҳамин рӯз ай 11 то 20 давом мекунад. Фаъол бошед, комментария монед дар видеои спонсорро ва нишон тие ки шумо дар ҳақиқатан ҳам тамошо мекунед ҳаминора дастгирӣ кунед. Каналҳо ҳамаш каналҳои занои тоҷикӣ худ монанд. Каналҳои пазандагӣ, каналҳои дузандагӣ, каналҳои влогвия ва ба дастгирии мо шумо ниёз доранд. Ҳатман иштирок кунед дар бозӣ. мехоҳам дар бораи каналҳо гап занам. Канали Maya TJK дар бораи саломатӣ, зебоӣ ва намедонам ороишот, ҳар намуд крем, ҳама чизое ки ба занҳо дар кораи нақл мекунад. Канали Аминка бошад дар бораи духтарчаш Амина, инчунин куртаҳо мефурӯшад, метавонед роя бинед, заказ кунед. Канали Сафия ҳама намуд пухтипази тоҷикӣ дорад. 5-5 ҳунарай, ай видеои беҳтаринаш бебаҳра намонед. Дар навбати дигар канали Фатима Интербрата влогҳои оилавиян ва як намуд лайфхакҳои пештараро нақл мекунад, гап мезанад, ёд метиҳад ки ҳамаи муддат дар зиндагӣ дар кор мешаванд. Канали Бонуи пурҳунар ай олмон видеои беҳтарин дорад, пухтупазҳои беҳад осон ва тезтайёр. Канали Осия TJ бошад, ҳамчунин пухтупаз нишон метиҳад, дар оҷа абзор мешавад магазинҳо, метавонед фотондрои бобинед баҳотие. Дар навбати дигар канали Басир 91 дар иҷа фақат таомҳои лазиз беҳад осон тайёркунишона нишон метиҳадона. ромада лайк ва комментария монед. Канали Диляда бисёр десертҳои беҳад бомазза тайёр мекунанд, инчунин хӯриш ва хӯрокҳои болаззат. Канали Звезда TJ зиндагии худшона дар бораи Россия, дар бораи фарзандошон, инчунин ва ё ороишот қатъиан кам-кам кор доранд, як бор бинен. Ноза ТВ ҳам канали пухтупазия дар оҷа таомҳои беҳад болаззати тоҷиконаи худмона тайёр мекунанд, бироин пушаймон намешавед. Канали Талант Таҷикӣ, яъне талантҳои зани тоҷика нишон метиҳад, ҳам дузандагӣ, ҳам пазандагӣ. як бор ҳатман бирои тамошо кунед баҳотие. Залатии руки чунин ном дорад канали як зунои тоҷик ки дар оҷа фақат хӯришҳо, хӯрокҳо ва ҳама чизҳои болаззат тайёр мекунанд. Универсал фестивал чихеле мебинед равшанӣ ба экрантон омад, ҳамин хел канали равшан ҳастад ки дар оҷа беҳад таомҳои болаззат пешкаши одамо мегардонад. Канали Ясминка TJ ин аз влог иборат аст ва дар он ҷо дар бораи оилааш, дар бораи шарту шароити зиндагишон дар Россия муфассал нақл мекунад. тамошобино, ин буд абзори ҳамин каналҳое ки спонсор ҳастанд. ин дафъа камтар мо зиёдтар шудем, спонсорҳо яъне 14 нафар, мо 10 нафар мехостем, не ки духтаро ки бисёр буданд, мо 14 нафар ҷамъ шудем. барои ҳамин дафъаи дигар мо кӯшиш мекунем ки спонсор 8 ё 7 гирем. барои ҳамин ҳозир шумо дар мегӯям ки ҳатман зиёд комментария нанависед. 3 та бинависед, 1 та бинависед, максимум 3 та бинависед. ки барои комментария бисёр менависед, шумо сухан дар меравад нависдагиётон. ҳаматон дар барор мехоҳам ки ҳама беҳтарино бурд кунанд дар ҳамин бозӣ. ба ҳама муваффақият то 20 август. 20 август дар прямой эфир бозиро мегзаронем якҷоя.